салом дӯстон, дарси имрӯзаи мо сум если бо забони англисӣ бошад sum if аст. Дар инҷо номгӯи маҳсулотҳо навишта шудаанд. Дар инҷо бошад категория мева ё ин ки сабзавот. Дар сутуни сеюм бошад нархҳо. удалит мекунем, як бори дигар менависем. плюс сум если тугмачаи таб. баъд диапазон мева ё ин ки сабзавот интихоб мекунем. нуқта вергул. дар баъзе компютерҳо ё ин ки экзелҳо вергул истифода мешавад. баъд чиро ҳисоб кунад? меваро. баъдан нархҳояшонро интихоб мекунем ва тугмачаи табро зер мекунем, ҳисоб мекунад. мисоли дуюм бошад, сабзавотҳоро ҳисоб мекунем. плюс ё ин ки баробарро зер мекунем. сум если таб мева сабзавот нуқта вергул сабзавотро интихоб мекунем, боз нуқта вергул ва нархҳоро тугмачаи табро зер мекунем. нархашро дар инҷо мебарорад. агар дарс ба шумо писанд омада бошад, тугмачаи лайкро зер кунед ва обуношинаро фаромӯш накунед. боқӣ дар амони Аллоҳ.